Салом алейкум бародарон, шумо ба канали Бизнес CG. Мо дар видео анализ мекунем рынок, ча қабл анализ карда будем ва дар ин момент анализ мекунем якчанд монетора биткоин, эфириум, монети PP, монети DOX. Мебинем ки чӣ хел аст ситуатсияи рынок ва киҷо рафта метавонам монетои зерин. Биёед аввал сар мекунем анализа ай капитализатсияи рынок, яъне ки общи вес капитализатсияи рынок дар кадом случай қарор дорад ва дар ин бора капитализатсия метавонад ки чӣ қадар бихезад. Общем, тайфрейни мо дар ин момент тайфрейни ҳафтаинаи ва мо дар инҷо чӣ мебинем? Мегӯям пешакӣ ки мо якчанд амуди анализа истифода мебарем. Сар кадаи технический анализ истифода мебарем, мо Фибоначчи-ро, валовый принцип Эллиота, свечовой анализ также истифода мебарем, смарт майнинга баъзе чизоша. В общем, нигоҳ кунед. ҳамаи факторияро ҷоя мекунем ва хулоса мекунем ки чӣ мешавад дар рынок. Пеше ки мегӯям ки тавсияи сармаягузорӣ нест. Ягон кас намегӯям ки ягон чӣ бихарем дар инҷа, ягон монета. Ҳар монете ки мехарем чӣ кор мекунем. И видео хусусияти таълимӣ дорад, яъне ки метавонед дар инҷа шумо биомӯзен, ёд бигиред тарзи анализ кардан. Ва чизе ки харидани чизе ки мехоҳем бихаред, худо метавонед анализ кунед самостоятельно ва баъдан харид кунед. Ҳатман риск менеҷмента, қатъан менеҷмент чикор мекунем, риоя мекунем. Так что нигоҳ кунед, рафтем дар капитализатсия общей криптовалюта дар ин момент $12 қариб $3 триллион ва мо чӣ мебинем? Дар ин случай восходящий тренд мо мебинем ва нигоҳ мекунем ки определённый зонаҳои дар мо ва ба фикри ман рӯи анализҳо так что метавонад ки мо дар ин момент боло равем то яъне ки инами верхни зонара بریم برسیم دانی تیچنی یک سولا توی 2025 که توی 2000 تا اول 2026 یعنی که کپیتالیزاسیون کریپتووالوتا میتونه که در تیچنی یک سال آینده تا اتمیتکای $10,000 بخه تو $10 تریلیون بخیزه یعنی که برابر میشه با قریب که 1000% دیگه نرخ میتونه که تو 300-400% میتونه که کپیتالیزاسیون کریپتووالوتا چیکار کنه زیاد شود و یعنی که اون دیگه نمونده همگی بگیم که 4-5 برابر میتونه در این момент کریپتووالوتا بخیزه و روی смарт майнинг мо дар ҷайгон факти намебинем ки рынок поён биёяд. Дар ҳолати пробои ҳамин зона метавонад ки баъдан фурояд то блокҳои приёритара биёяд ки дар ин момент ман жда дорам обновлени локальни зонара ва то райони $10,000 то есть $10 триллион болоравида дар капитализатсия. Мезгарем дар монети биткоин. Общем, рынок дамо болораванда ба уровиное ки дар ин момент мебинем сами силни зонаи дар биткоин. Агар ки мо дар ин момент ҳамин зонаро пробой кунем верх $70,000 равем, дальше мо метавонем свечаи чотки мақола маҳкам шавад, дальше мо метавонем обновид кунем бихезем виши зона. Рӯи валовый принцип Эллиот мо дар ин момент нигоҳ кунем ки қарор дорем тайфрейни майдатар мебинем. Дар инҷа также рӯи рыночной стоимости, то есть капитализация общий рынок, тренд болораванда также метавонад ки восходящий тренд шавад ки ишора мекунад болоравида то райони $250,000 дар биткоин. Также мо метавонем предпочитать кунем ки нархи биткоин метавонад ки то 2025 $250,000 рава. ва ин якум фактор, якум чизе ки мо дар тренди ишора мекунем. Дуюм чи мо рӯи тайфрейни боли майдатар як рӯза мебинем. дар ин момент аз ҳама уровини асосие ки ҳаста инами зона. баъди пробои инами зонае ки дар ин момент мебинем, инами зона мо метавонем ки боло бирем, пробой кунем, агар ки свечаҳо маҳкам шавад дар ин зона, баъдан мо чикор кунем, яъне ки болоравӣ наждат кунем дар биткоин то уровинои ҳозир ишора мекунам, то ҳамин уровина метавонад ки нархи биткоин боло биравад дар баъди чӣ, яъне пробои зонаи ишора кардагимон, яъне ки баъдан баъди пробои ҳамин зона биткоин метавонад ки то райони $100,000 чикор кунад биёяд. Мо агар ки ҳамин уровина пробой кунем верх барем. Так что рӯи валовый принцип Эллиота бародарон мо дар валаи панҷум қарор дорем. Нигоҳ кунед, ҳозир мекашемаш, нигоҳ кунед. Ай валовый принцип Эллиот мо уже тамом кардагим валаи пурраванда коррексиониро ва дар ин момент валаи панҷум дем, и валаи 1, валаи 2, валаи 3, валаи 4 ва чи валаи панҷуме ки ишораш райони $100,000 мешавад. Дар валовый принцип Эллиот мо медонем ки валаи сеҳум валаи дарозтарина
волна 1 бошад, дар ҳолате ки волнаи 3 дарозтарин мешавад бародарон, волна 1 волнае мешавад ки дар бисёри ҳолатҳо баробар мешавад ба волнаи чӣ? Ба волнаи 5. Ва нигоҳ кунед ки чӣ хеле волнаи принцип Эллиот чётка совпадат мекунад анализон. Яъне ки также технически анализам дар ишора мекунад фигураи клинки, ҷа фигураи клинай, ишораш бо муравияй. Также волнаи принцип Эллиот ҳам ҳамин чиро подтверждат мекунад ки мо болониям в райони $100,000 ба наздикиё то охири может то 2025 то аввалои 2025 бием в райони $100,000. Баъдан як камтарак коррексия мешавад дар инак, яъне ки бинед чикор мекунад мефурӯяд як камтарак, баъди бо чӣ мешавад болораи мешавад дар инак бо види 5 волнага мо метавонем ки идоф уже в райони $250,000 дорем и уже в райони где-то охири 2025. Майнам хеле чизаш дадорам дар инак биткоин и при хорошем сценарии. Всё-таки да пеш мо чиз дадора вибри президенти Америки. Агар ки Трамп явно президент шавад, хто медонад ки чӣ хел криптовалюта метавонад ки болорао чӣ хел бихезад. Так что машоти биткоин ягон фикротон боша, метавонед также курс кунем, бинависем мисол чӣ шумо ажида доред на рынок. Так что мо ба назар мегирем, комментарий нависем ва нигоҳ кунед. Мо дата анализаро пуш кардем, дата се анализа даже пуш кардем, инҷа уровино ҳастанд, также свичҳо ҳастанд ки данаи свичаи мо уже пинбаш шидаги, яъне ки шумо болорави кардаги дамо. Также уже тренд поёномада буд, тренд US шид, слон тренд шидаги дар ши болорави ажида дорем. В райони биткоин ба наздики значит десемо поёномада, в общем то охири 2000 то аввали 2025 охири 2024 метавонад ки в райони $100,000 шавад. ва баъдан коррексия мешавад камтар дар ин ва бо чӣ кор мекунад нарх метавонад ки в райони $100,000-150,000 да биткоин мо бинем. Также рӯи смартмани дар ҷо мо зонаи интереси, едини зонае ки ҳаст дамо ин метавонад ки в райони поён биягар $54,000-55,000 фурем, баъдан уже бия пробой кунад мезонарам. Ин случаям ҳастай, леки ман бисёртар дадорам ки ин свеча чӣ хеле бахатам шавад. Последни свечае ки дар ин момент дамо ҳастай, ҳамин агар ки узаки пича ҳамин узада баъдан уже мо метавонем хушовия бикунем. Агар ки поён маҳкам шавад ин зона, метавонад ки ин поён бия мо ин зонаро обрабатывать кунем, баъдан болоем. Ва ситуация дигар дар монети эфир. То эфирро мебинем, анализ мекунем, эфир чӣ мегӯяд дар 2025, яъне ки дар боран мо иҷода ждал мекунем эфира. Так нигоҳ кунем бародарон. Бародарон таймфрейм яррӯзаи дар ин момент мо жда дорем болоравиро дар ҳамин таймфрейм в райони зонаи, яъне ки $7,500. Чӣ хеле ки мебинем дани зона тоже дар мода чиай тренди болоравандаи мо лака анализ кардагӣ ва ин тренд тамом мешавад дар чӣ в райони инами зонае ки дар ин момент ҳастай. Также рӯи валаи принцип Эллиотро мо кашидагим. Нигоҳ кунед ки уже хоб 5 валага бад буд шид, дар инҷа 5 вала ABC тамом шид. Чӣ шидаги валаи 1 2 3 4 ва дар ин момент мо жда дорем чира валаи панҷума. Панҷум валамо также ҳамирам валаи се валаи ҳама дарозай, яъне ки растянути вална мегӯям. Валаи се валаи растянути ва дар ин момент валаи панҷам метавонад ки ба монанди валаи се растянут шавад, барои ки потенсиало бисёрам, ё ки при плохом сценарии метавонад ки якм биёяд. Яъне панҷум вална дар инҷа тамом шавад, $5,000, баъдан коррексия тия, баъд мо уже обновит кунем в райони 7. ма яъне потенсиали эфира то охири 2025 может при сценарии хеле бадтар то райони $8,000 мебинем, 7-8,000. Агар ки ситуация хуб боша, мо метавонем ки эфира то райони $20,000, яъне ки чӣ кор кунем, ажидат кунем болоравиша дар монетаи эфириум. В общем инам хеле случай дар монетаи эфир. Агар ки таймфрейми в общем дар инҷа таймфрейми ҳафтаина набинем, таймфрейми ҳафтаинарам нигоҳ кунем бародарон. Тренди болоравандаи в общем ажидани ҳамо чизе ки дар ин момент қайд кардем, ҳамо чизое метавонад ки то райони при хорошем сценарии пай $20,000 равад. Яке при плохом уже райони $10,000 шумо метавонед пӯзи фиксировать кунед первый чӣ мегӯям чизои хитона. Также баъди уже обработывать кардан, баъдан метавонад ки ҳамин зоно агар ки биёяд рынок, баъдан чӣ мешавад дар рынок конкретни коррексияро ажидат кардан мумкин. В общем намхе случай дар эфириум. Монети Solana чӣ мегӯяд бародаро? Мо кай якта 5 валнагара обрабатывать кардагем.
ва баъди панҷваллага бо дамо коррексиони панҷваллага буд. Валлаи яъне панҷваллаи чи поёнраванда мегӯям, панҷваллаи поёнраванда баробар чӣ дагия ва дани момент мо дар чӣ қарор дорем? Дар валлои болораванда, панҷваллагаи болораванда валлаи 1, валлаи 2, валлаи 3 ва чи валлаи 4, валлаи 5. Также дар инҷа вероятности болоравии мо баробар мешавад ба баландии валлаи якум. Также метавонем ки айрӯи фи барам чен кунем ва чикор кунем? Биёем монем дар баъди валлаи 4 цел дар салана, яъне ки в райони 400-500 доллар, то есть 400-500 доллар дар дани момент валлаи панҷум да метавонад ки то ин ҷора салана бироям ва баъди и агар ки бо то охири 2024 успех кунем, баъдан бо метавонад ки дальше стремиться кунад, даже болотарам бият, то в райони может ки ба валлаи секатям чӣ куна баробар шава, яъне ки в райони может $1000 саланара бинем, яъне ки цел ай 500 то $1000. При плохом сценарии $500 салана в данный момент. Инам ситуация ранги биткоина дар моменти салана. Так что агар таймфрейми ҳаррӯзада бинем, таймфрейми ҳаррӯзада нигоҳ кунем ки мо камтар уровино дорем барои пробой кардан, яъне уровино ки дар ин момент o'zi мебинем. Так, шуд. Уже нигоҳ кунем. Ситуация болораванда шудагия дар ин момент. Также ҳами зонара агар ки мо o'zi пробой кунем, чикор мекунем баъдан? Болоравӣ мешавад дар монета. Монети дигар бошад монети DOX, яъне ки монете ки дар платформаи тон соз кардагия, дар экосистемаи тон. Монета нигоҳ кунем, ҳаматон лакай медонем. В общем, тренди поёнраванда да буд сло мекунад тренда, ай нисхагиаш тренд мебурояд ва можда дорем болоравии ин монет минимум то охири 2025 120% мехеза, пешаб навид мекунад, дальше мажда мекунад болоравира. Также айрӯи валлаи Elliott агар ки гирем, ин монет уже буд кардагия шакли А, Б, С-ра ва ма дальше жда дорам, яъне ки панҷваллагаи болоравандара дар ин монет, яъне ки 1, 2, метавонад ки валлаи 3, 4 ва 5. Даже метавонад ки ай и нархи ки ҳастай хела болотарава, яъне ки панҷваллага шаклаш бирояд пробой кунад зонара, дальше то районҳои ай будагиш хела метавонад ки монета бихезад. Монети дигаре ки анализ мекунем, ин монети PP-USDT, PP раматон медонем. В общем, так нигоҳ кунем. PP-USD. Хуб. Мо лакай монета анализ кардагием. Дар групп дар телеграм каналмон ҳаста касое ки ҳастанд медонанд монета уже анализ шудагиянд. Ва нигоҳ кунед айрӯи валлаи Elliott хатои зарди ки мебинем валлаи 1 o'zi ман чишон мекунам, нигоҳ кунем бародарон. Инами ҳараката мажда дорем, яъне ки валлаи 1, валлаи 2 буд, валлаи 3 тамом шуд, валлаи 4, валлаи 5. Также нигоҳ кунем ки дар таймфреймҳои майда ҳар як валло бояд шаклшон шакли чӣ бошад? Шакли панҷваллага бошад. Дар инҷа панҷваллага дида мешавад. Дар баъди валлаи дуюм коррексиони ABC, также валлаи 3, валлаи 5, валлага 1, 2, 3, 4, 5 халик мебинем, валлои сав. Панҷваллагаи валлаи 4 бошад коррексиони 1, 2, 3, то есть ABC тамом шудагӣ ва дар ин момент мажда дорам болоравира дар монетаи чи PP, яъне ки цели ма дар ин монета то уровинои 0,1 цента, яъне ки монет метавонад ки чанд баробар 10 баробар боло барава ай нархи будагиш. Ин цело примерно дар ин момент ҳамин зонаи омадагӣ примерно, яъне ки даже то 20 баробара монет метавонад бихеза. Ман жида дорам примерно ҳамин қадар, айда зиёдча жида намекунам. Барои чӣ? Барои ки барои ҳамин мисол суол метавонад ки метавонад капитализатсияш $1 шава. Барои ки $1 шава, то есть нархаш $1 шава. Барои ки $1 шава капитализатсия и бояд қариб 1000 маротиба зиёд шава. Хто метавонад ҳисоб кунад инҷа капитализатсияш крайне зиёд шава. И невозможно бародарон. И максимум бихеза 10-20 баробар мехеза ҳамин болораванда то охири 2025 баъдан коррексия мешавад. Также нигоҳ кунед бародарон ки дар ҳамин ҷо чия определённый зонаҳо доранд, определённый мисол хато ҳастанд ки вряд ли ки монета мемонад ки то зонаҳое ки ҳастанд то зонаҳоро биравад, то $1 биравад. Ман худам даже ждат намекунам. Может ки айрӯи ҳамин
яъне фигурае ки усилиштаги може то 0,5 даже биад. Баъдан дар ин кӯҷаи чӣ кор мекунад, коррексия мешавад. Так што ман хел болораи рашда дорам дар монетаи pp. Метавонед ки также фикротонро бинависен, чӣ мешавад ё чӣ намешавад, чун чизе ки худтон чӣ мекунед, метавонед ягон фикрҳои худтонро хуш кунед. Шояд ки монед биғалта атмена сценарио ишам қайд кунем ки атмена сценария ма поёни инами уровень хати зарлики аст. Ами ҷана ки гузашт ма баъд анализи ма фикр дига мекунем, яъне ки мегӯем ки монета метавонад ки поён бирад. Также вероятность аст любой монет метавонад ки также против анализи шумо. Так што ира аз шотона гирен. Ягон анализу 100%, ягон трейдера, ягон инвестора, ягон одама анализи 100% кор намекунад бардору. Так што аз шотона гирен. Ҷамо метавонистем якчанд факторро хуш кунем, также фибоначчиро хуш кунем дар анализҳои худмон, не ки видео слишком дароз мешавад. Мо аллакай бисёр хуш кардагем, чен кардагем, мондагем, вале инқадар дига мо ҳар як анализро хуш накардем, то есть нишон надодем. Также иҷа свичовые анализро метавонистем хуш кунем, не ки аллакай мегӯем ки мо чикор кардагем, ҳамаша пешакӣ баъзеҳошро анализ кардагем, нишонтон додем, метавонем дар чӣ фикротонро бинависем. Также шумо чӣ фикр мекунед? Дар комментарий также метавонед ки нависед кадом анализҳоро мо, то есть кадом монетаро дар дальнейший анализ кунем. Ва дар канал обуна шавед, также телеграм канали мо аст, также бисёриҳо менависанд ашоти обучаи дорем бародаро. Номеро дар таи чӣ мемонам, таги видео мемонам, ки онҷа менависем, ватсапда метавонем муроҷиат кунед. Обучаи дига гирен, правилна тарзи анализ кардана дар ин ёд гирен.